сархати хабарҳо. Дар Русия даҳо муҳоҷирро ба феҳристи шахсони назоратшаванда дохил намуданд. дар вилояти Москваи Русия як зодаи Тоҷикистон духтаракеро ки дар роҳ танҳо монда буд наҷот дод. Як зани 44-солаи сокини шаҳри Хуҷанд бо гумони куштори кӯдаки 2 сола дастгир шуд ва имконияти ройгони касб ва забономӯзӣ барои муҳоҷират ба кишварҳои Британияи Кабир, Олмон, Кореяи Ҷанубӣ ва Аморати Муттаҳидаи Араб барои шаҳрвандони Тоҷикистон. дуруд бинандаи азиз, нашри нави барномаи навиди 7 рӯз аз ёртиҷаи манзури шумост. дар ин нашр шуморо бо муҳимтарин хабарҳои ҳафтаи охир ошно месозем. бо шумо ҳастам Идибеки Саид аз Душанбе. даҳо муҳоҷир дар Русия хабар доданд ки онҳоро иштибоҳан ба феҳристи шахсони назоратшаванда дохил намуда, суратҳисобҳои бонкиашонро баста боздошт ва аз кор озод карданд. аксарият пас аз бастани суратҳисобҳои бонкӣ боздошт ё аз кор озод шудан аз ин хабардор мешаванд, гуфтааст ба агентства ҳомии ҳуқуқ Валентина Чупик. феҳристи шахсони назоратшаванда дар Русия 5 феврали соли равон ба кор даромад. ба гуфтаи Чупик, дар давоми 2 рӯзи кории охир ба ӯ 31 нафар муроҷиат кардааст ки 8 нафарашон шаҳрвандони Тоҷикистон мебошанд. аксари муҳоҷирон дар бораи дохил шудан ба феҳрист аз хабари бонкҳо огоҳ шуданд. телеграм-канали База наздик ба нерӯҳои амниятии Русия хабар дод ки ҳисобҳои садҳо хориҷиён дар бонкҳои гуногун баста шуданд. муҳоҷирони пурсидашуда гуфтанд ки ҳузури онҳо дар Русия қонунӣ аст. Чупик ба онҳо тавсия медиҳад ки фавран аз бонкҳо пулҳояшонро гиранд. азбаски метавонанд ҳар касро ба феҳрист дохил кунанд, ба ҳамаи муҳоҷирон тавсия медиҳам ки фавран аз ҳамаи суратҳисобҳои бонкӣ пулҳояшонро бигиранд ва ба хона фиристанд. барои худ танҳо қисми заруриро нигоҳ доранд, гуфту. ба гуфтаи вай, як назарсанҷӣ байни муҳоҷирон нишон дод ки дар аксари ҳолатҳо барои дохил кардани онҳо ба феҳрист ягон асос вуҷуд надорад. дар вилояти Москва Бахтиёр Исмоилов, зодаи Тоҷикистон, духтараки 11 моҳаро ки дар роҳ бе либоси зимистона танҳо монда буд наҷот дод. тибқи иттилои расонаҳои Русия, Бахтиёр дар як ширкати интиқоли ғизои тайёр кор мекунад ва ҳангоми аз кор баргаштан дар роҳ кӯдакро дидааст. ба гуфтаи Исмоилов, ӯ таваққуф кард, духтарро ба мошин даровард, ба матоъ печонид, ба ёрии таъҷилӣ ва полис занг зад ва инчунин гуфт бибии духтарак пас аз тақрибан 10 дақиқа пайдо шуд ва талаб кард ки ӯ кӯдакро ба ӯ диҳад. аммо ин зан суроғаи истиқомат ва рақами телефони волидони духтаракро гуфта натавонист. Бахтиёр гуфт ки духтарак сахт гирия мекард. мард кӯдакро ба матоъ печонид ва дастонашро молиш дод. ёрии таъҷилӣ пас аз 15 дақиқа расид. ӯ инчунин ақл кард ки модари кӯдак аллакай ба ӯ занг зада барои наҷоти духтараш ташаккур гуфтааст. як зани 44-солаи сокини шаҳри Хуҷанд бо гумони куштори кӯдаки 2 сола аз ҷониби кормандони милитсия дастгир шудааст. дар ин бора вазорат корҳои дохилӣ хабар дод. ба иттилои манбаъ, ин кӯдак фарзанди зани 25-солаи сокини шаҳри Хуҷанд будааст ки соли 2024 зиндон шудааст. гуфта мешавад, гумонбаршуда нигоҳбини ӯро ба уҳда доштааст. тавре вазорат корҳои дохилӣ менависад, боздоштшуда субҳи 8 октябри соли 2024 дар хонаи истиқоматиаш нисбати духтараки 2 сола ки бемор ва таҳти муолиҷаи тиббӣ қарор доштааст, дидаву дониста муносибати бераҳмона намуда ӯро бо дастонаш ба болои рахти хоби ҳуҷраи хобаш ҳавола медиҳад ки дар натиҷа хурдсол ба шикам афтода роҳи нафасаш қатъ гарда ба ҳалокат мерасад. сипас гумонбаршаванда ҷинояти содир кардаашро пинҳон карда ба мусоидати шахсони ба тафтишоти пешакӣ номаълум гӯё кӯдак хурдсолро бо марги табиӣ вафот кардааст, дар омгоҳ ба хок супоридааст, гуфта мешавад дар хабар. назари боздоштшуда ва наздикони ӯ дастрас нест. нисбати гумонбаршаванда парвандаи ҷиноятӣ бо қисми 3 модда 110 кодекси ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишот идома дорад. тибқи ин банди қонун ӯро ҷазо аз 8 то 12 соли зиндон таҳдид мекунад. ин зан соли 2024 бо қисми 2 моддаи 247 кодекси ҷиноятӣ суд шудааст. хабар медиҳад вазорат корҳои дохилӣ. муҳоҷират ба кишварҳои пешрафта бахусус Аврупо ва Кореяи Ҷанубӣ аз коргарзабондонӣ ва малакаи корӣ талаб мекунад. агар мехоҳед малакаи касбиятонро рушд дода, вобаста ба ёфтани ҷойи кор ва ё пеш аз сафар ба хориҷа машварат гиред. марказҳои касбомӯзӣ ва хизматрасонӣ дар якчанд минтақаи Тоҷикистон курсҳои касбомӯзӣ ба талаботи бозори меҳнат ҷавобгӯро пешниҳод мекунад. курсҳо аз 2 ҳафта то 3 моҳ давом мекунад ва комилан ройгон мебошанд. марказҳои касбомӯзӣ 21 курсро пешниҳод мекунад ва ҳамаи шаҳрвандони аз 16 сола боло метавонанд дар онҳо иштирок кунанд. хатмкунандагон соҳиби сертификатҳои байналмилалӣ мешаванд ва ба онҳо дар бозори дохилӣ ва хориҷӣ аз ҷумла Британияи Кабир, Олмон, Кореяи Ҷанубӣ ва Аморати Муттаҳидаи Араб ҷойи кор пешниҳод карда мешавад. ҳамаи хизматрасониҳо дар марказҳо дар доираи лоиҳаи беҳтарсозии малакаҳои касбомӯзӣ ва имкониятҳои бо кортаъминшавии Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ ва Бонки Осиёи рушд пешниҳод мегарданд. рақамҳо барои тамос дар зери экранҳои шумо.
раиси кумитаи меъморӣ Низом Мирзозода гуфт, нархи миёнаи хона барои 1 метри квадратӣ ба ҳолати 1 декабри соли гузашта дар ҷумҳурӣ $705, тақрибан 7812 сомонӣ ва дар шаҳри Душанбе $780 амрикоӣ аст. Ба иттилои 3 соли пеши ин ниҳод арзиши 1 метри мураббаъ хона дар пойтахт 4170 сомонӣ арзиш дошт. Ӯ гуфт, нархҳо бозӣ мекунанд ва афзуд, нархгузорӣ дар дасти худи соҳибкорон аст ва вобаста ба сарфу хароҷоти худ нарх мегузоранд. Ҳамчунин вобаста ба минтақа ва ноҳия нархи миёна ба 1 метри квадратӣ фарқ мекунад. Ба гуфтаи раиси кумитаи меъморӣ, дар баробари сохтмонҳо харидорони онҳо низ зиёд шуданд. Манбаъ иттилоъ дод, давоми соли гузашта дар кишвар 1 млн 739 000 метри мураббаъ хона ба истифода дода шудааст, ки бо ин нишондоди ҳамин давраи соли 2023 тақрибан баробар аст. Вобаста ба ҷойгиршави ин ё он иншоот нархҳо тағйир меёбанд, гуфт раиси кумита. Аммо ӯ нагуфт, ки арзиши хона нисбат ба соли гузашта чӣ қадар гарон шудааст. Ҳамин тариқ ба иттилои Низом Мирзозода дар ноҳияи Фирдавсии пойтахт арзиши 1 метри мураббаъ дар биноҳои аз 7 ошиёна боло $750 ва аз он поён $650 аст. Дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ пойтахт гаронтар аз он 1 метри мураббаъ хона ба ҳисоби миёна $850 аст. имконияти харидории шаҳрвандон низ васеъ шудааст. Аз ин рӯ соҳибкорон низ аз ин истифода бурда баъзан нархҳоро ба таври худашон мегузоранд, гуфт Низом Мирзозода. Раиси кумита нархи хона дар дигар кишварҳоро мисол оварда гуфт, ки дар онҳо низ гарон аст. вазири маориф ва илми Тоҷикистон дар хусуси ҷалби омӯзгорон ба ҳашар ва корҳои дигар гуфт, омӯзгор ба ғайр аз додани дарс дигар ба ягон кор ҷалб карда нашавад. Раҳим Соидзода, вазири маориф, 31 январ зимни нишасти хабарӣ қайд кард, қонун дар бораи мақоми омӯзгор таҳия шудааст ва дар ҳоли корбарӣ аст. Ба гуфтаи ӯ, тибқи яке аз бандҳои асосии қонун, омӯзгор набояд ба ғайр аз додани дарс дигар ба ягон кор ҷалб карда шавад. Омӯзгор бояд дарс диҳад, гуфт Саидзода. Ӯ зикр намуд, ки дар қонун банди дигаре ҳаст, ки дар дарси омӯзгор ҳатто вазир ҳам ҳуқуқ надорад, ки бе иҷозати омӯзгор вориди дарс шавад. Қаблан борҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ дар хусуси ҷалби омӯзгорон ба ҳашар ва дигар корҳои ҷамъиятӣ дар рӯзҳои истироҳатӣ вокунишҳо сурат гирифта буд. бинандаи азиз, ин барномаи навиди 7 рӯз буд. Бо мо бошед ва ба саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ обуна шавед. хайр.